дар шаҳри Хуҷанд хатти нави технологии коркарди пиёз дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хуҷанд агро оғоз гардид. Он санаи 2 феврал бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ гардид. Самти асосии фаъолияти ҷамъияти ин коркард ва бандобасти меваю сабзавот ва хушконидан мебошад. Ширкати ватании Хуҷанд агро бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ширкати Аркуни Федератсияи Русия таъсис дода шудааст. барои воридоту насби таҷҳизоти пиёзхушкунӣ 450 000 сомонӣ маблағи сармоявӣ харҷ гардидааст. Хатти нави технологӣ имкон дорад дар як шабонарӯз то 3 тонна пиёзро кор кард ва хушк намояд. барои ин дастгоҳу таҷҳизот аз кишварҳои Аврупо, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид карда шудааст. Таҷҳизоти пиёзхушкунӣ истеҳсоли Ҳиндустон аст. ин технологияи нав, ин линия цепочка гуфтам мумкин сар карда аз тоза кардани санг ва чанг ва дуюм марҳилаш тоза кардани пӯсти пиёз ва саҳёи марҳилаш шушта реза кардан ба якчанд намуна мебошад. Мақсади таъсиси коргоҳи мазкур барои ҷойи корӣ таъмин намудани аҳолии вилоят ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти коркардшаванда мебошад. Тибқи технологияҳо пиёз қабул, шуста, тоза, сара ва аз пӯст ҷудо карда шуда вобаста ба ҳаҷму андоза реза ва дар 60 дараҷа гармӣ хушконида бандобаст ва ба содирот омода карда мешавад. Сабзавот аз ҷумла пиёз аз хоҷагиҳои деҳқониву кишоварзии минтақаҳои вилояти Соғ вобаста ба талабот харидорӣ мегардад. Аслан маҳсулоти хоҷии қишлоқро мо аз вилояти Хатлон харидорӣ мекунем, аз вилояти Суғд харидорӣ мекунем. Сар карда аз пиёзи барвақта, баъд сабзӣ, лаблаби сурх, карам, баъд пиёзи тирамоҳӣ кор карда мекунем. Ба қириби 1 шартом баста шуд бо компанияи Аркун. онҳо аз мо харидорӣ мекунанд, баъд ба дигар шаҳрҳо содирот мекунанд. ҳоло коргоҳ дар як баст фаъолият дошта 30 нафар бо кори доимӣ таъмин мебошанд. Кормандони мутахассисон асосан аз ҳамаи маҳал буда, аксарашон аз ҳисоби занону духтарон мебошад. Роҳбарият нақша дорад фаъолияти коргоҳро дар 2 баст ба роҳ монда 70 нафар ба кори доимӣ таъмин намояд. музди маоши кормандони коргоҳи Хуҷанд агро аз 1500 сомонӣ то ба 2800 сомониро ташкил медиҳад. ман бригадир шуда кор мекунам ва ман ин маҳсулотҳое ки дар ин ҷо ҷамъ меорем бо сифати аъло бароварда истодем. мо коргаронро бо абед авқотҳои гарм таъмин намудагӣ ҳамаи шароитҳо мо хуб аст. мо хурсанд ҳастем ки ҷаноби олӣ 2 маротиба дар ин корхона қадам ранҷа намуданд. кори мо бехӣ, пиёз, лаблабу ва дигар маҳсулотҳои сабзавотро хушк мекунем дар ин корхона. раҳмат ҳамин корхонаҳоро кушоданд ба ин раисои ҳамин корхона. мо занҳои хонашин будем. таъкид кардан ба маврид аст ки 24 марти соли 2020 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ифтитоҳи марҳилаи якуми истеҳсоли ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хуҷанд агро иштирок намуда оид ба васеъсозии доираи истеҳсолӣ, афзун намудани ҳаҷми коргоҳи истеҳсолӣ ва ба ин васила афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти неҳоӣ ба содирот нигаронида шуда дастури супоришҳо дода буданд. ба корандозии хатти коркарду хушконии пиёз ин идомаи фаъолияти ҷамъият дар асоси дастуру супоришҳо оид ба қабулу коркарди сабзавот аз қабили сабзӣ, лаблабӯи ошӣ, кабудиҳо, каду ва сирпиёз аст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.